гумонбари асосӣ дар ин ҷиноят Роман Кулёв аст. Ӯро бо куртаи варзишӣ «Корд нест, ҳаёт нест» боздошт намуданд. дар давраи тафтиш додгоҳ муттаҳамро ба 2 моҳи ҳабс маҳкум кард. худи Кулёв бо корд ва баллончаи газ ба шаҳрванди Узбекистон ҳамла накардааст. ман бо ин розӣ нестам. Якум ин ки ман ҳеҷ мақсад надоштам ки бо корд касеро бизанам ва ин корро низ накардам. пулиси Санкт-Петербург хеле зуд гумонбаронро муайян кард. аз рӯи фарзияи тафтишот ба шаҳрванди Узбекистон гурӯҳи тундгаро шабона дар ҳамин кӯча ҳамла намуданд. онҳо барои истироҳат ба шаҳри Санкт-Петербург бо мошин омаданд. ин саёҳат онҳоро пушти панҷара бурд. аз миёни гумонбарон танҳо 2 нафар боздошт шуда, боқӣ монда феълан дар озодианд. кумитаи тафтишотӣ дар нисбати ин ҳодиса бо моддаи сӯи-қасди куштор аз рӯи бадбинии нажодӣ, қавмӣ, миллӣ ва динӣ парвандаи ҷиноятӣ боз кардааст. гурӯҳе ки бо корду баллончаи газӣ мусаллаҳ буданд ба шаҳрванди Узбекистон ҳамла карданд. ӯро бо корд чанд зарба зада аз ҷои ҳодиса фирор намуданд. сокинони маҳаллие ки дар он ҷо ҳамла сурат гирифт мегӯянд, мардуми бумӣ бо намояндагони миллатҳои мухталиф ба таври осоишта ҳамзистӣ мекунанд. инҷо муҳим нест ки ту узбек, қазоқ ва ё украинӣ ҳастӣ. нохалафҳо ин корро барои хушҳолиашон мекунанд ва барояшон муҳим нест ки кӣ аз пеши роҳашон мебарояд. кӯдак, солхӯрда ва ё одами маҳаллӣ барояшон аҳамият надорад. дар дастони боздоштшуда рамзҳои натсизм ва воҳидҳои махсуси фашистӣ холкӯбӣ шудааст. дар интернет ӯ ҳамчун донишҷӯи донишгоҳи давлатии техникии Москав ба номи Бауман сабт шудааст. пулис қаблан ӯро барои ширкат дар роҳпаймоии миллатгароҳо ё ба истилоҳ марши русӣ дар моҳи ноябри соли 2017 дастгир карда буд. барои ҳимоят аз Кулёв, вакили мудофеъро дар додгоҳ модари гумонбар низ ҳамроҳӣ мекард. ӯ гуфт қаблан дар рафтори писараш ягон амалҳои ҷиноиро мушоҳида накарда буд. ӯ дар гурӯҳе шомил аст ва ҳамаи аъзои он ҳамин гуна рамзҳоро холкӯбӣ карданд. ҷабрдида шаҳрванди 32 солаи Узбекистон дар шуъбаи эҳёгарии беморхонаи Санкт-Петербург қарор дорад. феълан пизишкон барои дидорбинӣ бо ӯ иҷозат намедиҳанд ва дар бораи вазъи саломатиаш низ ҳеҷ чизро пешгӯӣ намекунанд.